мехоҳам ки шумо аввал дар майнаи саратон ҷо кунед. денежный поток гуфта чиза мегӯн. барои чӣ ҳаракат кардан дар коре ки шумо потоки пул созед. поток дарё бинед, дарё шабу рӯз мерад, зимистону тобистон мерад. ана ҳамина поток мегӯн. поток бизнес ҳамонест ки поток бошад. ана ҳамона денежный поток. ана ҳамин потоки пул. аввал фаҳмиши ҳавай пайдо шуданаш дар кор. вақте ки ман бисёр одамо мегӯям ки денежный поток созед, бисёр одамо ин чиз аввал намефаҳмад ва гумон мекунад ки чӣ хел ман месозам денежный поток, чӣ хел кунам, гуфта ман ин хел вай мекунад. не ки аввал шумо бояд ки фаҳмиши ҳамина пайдо кунед. дута мисол мебиёрам барое ки шумо фаҳмед. як мисол, масалан шумо ҳар боре ки маошатонро мегиред, ҳар моҳа маошатонро мегиред, шумо ҳамона ҷамъ кардан метавонед. анакун шумо тасаввур кунед ки шумо ба пули коғаз наметияну музди меҳнатон ба. ҳозир мо музди меҳнатон ба пули коғаз дода истодем. дуруст? шумо тасаввур кунед ки мани шумо пули коғаз не, ҳар як моҳа кори кардагимо ба як стакан об метиҳад. тасаввур кунем, мо ина мегӯем гимнастика воображения. тасаввур кунем ки шумо ба ҳозир ҷои ҳамин коғаз ба ҳозир коғаз доданан ку пештатар серебро, то есть вай медодан, серебро тилло медодан. пештатар нуқра тилло, ҳозир коғаз метиҳанд. анаку тасаввур кунед ки ҷои ҳамин коғаз ба шумо ба як стакан об метиҳад. ҳамин моҳонаи даромади шумо. шумо метавонед ки ҳамин стакани оба ҳамаша расход кунед. ё ки шумо медонед ки ҳамин стакани об як қисмаша мисол расход кунед хӯрданӣ ба, як қисмаша либосборӣ ба, як қисмаша камбудои зиндагӣ ба, дига камакакаш монед. ҳамин камтари ҳамина як сатил ба ҷамъ кардан гиред. агар ки шумо ҳар моҳа даромади шумо ранги ба монанди стакан об бошаду шумо як қисми ҳамина доимо сатил ба ҷамъ кардан гиред, ҳамин як рӯз на як рӯз сатили об пур мешавад. дуруст? сатили об пур мешавад. ин пасандози шумо.